тамошобинои ҷада уборка рафтистем. Ман хел кардам ки икрта мада танг шудай. Неки не меша и сезонам пушумша. тамошобино соат 12 вақти гармида ма бромадам. барое ки ай саҳар мара уже ватсапам ки мекафа одамои бридагиё навистестиян ки апаосият мо кимгира рӯй кардем салон хаҳам хеле аз 3 кас да пулш дар кор будай ҳамурам чало грамаш камай мега айсби болош да пул мали болош да пул мемонум мега чӣ мекунам болош да пул мемонум вай чӣ мехарем бисёртар грамша вақти майнам магазина пулша метунта анакози бабрам шавис равшан камтар температура душ мо рости гап дер хорафтек ачи гуфтагин тамошобина да маҳаллаи мо кадом меомадай кадоме ҳаматон сафед кунен бутиян пуштои хонотуна да кучаи мо хоҳари макадай хай госслужащияй шуш хизматчии давлатӣ кадай мега шумо намекунерам мега не ман мекунам ман табиям бина кадом мебина ҳақиқата била мега ай халдара бурдем агар мо маҳсулоти ремонти монам таистодаги то ба охир нарасидаги бина инора бина онҷа да консервни заводи немисобуд ҳамҷара кадом одам мехарда нестай такси байраққора бинебои да ҳаёти зиндагӣ ма якум бор деҷа байраққора дидистам это навигари тамошобино ака естественно ҷа роҳбари давлат намебиёя агар ӯ меомад кӯи ҳайшоти пай қадами ӯи заминако сименто асфалто наомешидана неки не маълум ки ягон раиси ноҳияя ягон намедонанда ха ягон тай дигаш депутатам хай оқа қадр надора чени раиси ноҳия чени одаме ки метона қитъаи замин ҷудо куна депутати чикор карда наметона сафед кардиан одамо маҷбури сафед карда ай болои семблоку сафед кардиан ана мехай ободонӣ тамошобинои на ман омадам ду одам пули чалоша гирифт яташ пули цепчикара гирифт ман гуфт болои ма иҷои тило омад мози болои чӣ мехарам карочи мемонум болош да дига чӣ вазбинтар мехарам наиҷа пеши мо ирӯз омадай мама блогер теҷи ссилкаи каналша да комментария мемонум будрои подписатсия куне $1 миллион кор када буда ҳаму вайш наомадай кодиш наомадай ҳам кофта ма омадай наиҷа ина и поча мама блогер теҷа и почара хай дунё мешиноса так что хали распродажа кирто рафтест да салони манижа да шарафи дарсгирез ирӯзам дарс нарафтак хай ози мо бо дальши манижара пурсем кани ҳисоб ҳасад кунем чанд кас да призоша додай барои ӯ дафъа яды чалоора перепутать када буд ма яхе одамо мара менависанда апай хусят куч хеле айма ба ман негиноа шароӣ када будум ба манижа як кас дар роз не поча марака як кас дар розови чала дода не мара айни тайва падам ки майли рӯи сиёҳ ма накуне ки ҳой нама гап задастам хулоса ҳеҷ када мехоҳам ки дар камера бия вақте ки дами гармию рувод руғано рехтест карчи тамошобино чӣ гуфтанӣ будум манижа якта вай кадай манижа гирифта я хелера чала нигна сирха да я одами чала сафед дода чала сафед занг мезана мега чӯ ай ма сафед буда видео ози мада сирх додан кадо мерафт манҷар мегум чӯ хе кади мега хай диаташ чанд тарак шуд перепутать шид байнам хеле ай пишти ами ина хай салони манижа да новинко гуфтагимтон дроин кадоми да маҳқулаш скидка промокоди таҷмама ва манижа умедулла тамошобино гармира мурдин яду каса чизошона додем баъд омадем ма саховат омадем рамонарем абед хона мерам гуфт омадем як чой гирифта будем дуруш полни ях будем қаяхш монда короче им шариф қатим омадаги буд рамонали мегаш ма чи секрете доре секрет монами гармида мурда напад
тамошобино ма уже хона омадим расидим камтар чӣ мекунам вай чӣ намоиш баклажон бирён мекунам қати картошка гӯшт чеснок бохтагим ва баклажон кардам 8 сомони килош баклажона ма пуст мекунам аммо пуст шиқати бирён намекунам пуст мекунам бисёриё пустро шиқати мекунам мана маъқул нестай хонагиҳои мо фақат амин пусташ гирифтагӣ бошад ки мехӯрам ман маша рамунали бибидамҷо мехӯрам дигаи чикай хеле авқот намехӯрад дина ош када будам ман маша рамунали хуб дестем қатичам дигаро мехӯрад не очам мега чӯю намехӯрам ку намедон ур самбуса кадаи ҳамхе сосиска тесте хурдан самбуса не паузи обеда тайёр мекунам ба камтар дам мегирам бо кору тамошобино свет нест испан шорти табиё сос кудум саҳар мехезем свет накӣ хеле саҳар мехезем свет нест ина соати 11 мешава оям свет нест хонаи салқинтарин мобинем ҷа инҷа омадем хабари хуш тамошобино ай сеям уже каникули синфои 1 сар меша ай ҳафтам каникули надавен синфои 2 то 11 таътил сар мешавад барои чӣ тамошобино бисёр одамо фейсбукда нависанд ки одамо мурдан талабот дар гармира вазирора хаба мухло кардем ва ё дар гӯши фил хованд ки не арча гӯши фил овозо рафт расид ҳамо метия намена хулоса фаҳмиданд ки беҳад гармида намешавад талабора дарс дода 45 каси дар як синф нафасашо мегирад дар гармӣ ва қарор бароварданд яъне айпаго 8 моҳ уже ира ҷарус бир мебинед ку каникул тар бешава ай сеюм ай ҳафтум агар не ай талабо ай 14 буд чандум буд амхали буд ё ай ҳафтум буд ай синфо яко ва ё шаид 14 ё мара намемонад ки ман гап занам қариб соат 7 дилафрӯз дарахтора ову додистай нигоҳ кунед олучаора мо уже чанд бор чиндем ва компот кардем фақат барои компот якум оварем намекунем ана иҷода анҷиро ҳам қариб тайёр мешам хеле омедодиан 2 минутиша ва тамошобинош мофте ки видео чиба шох када нишон дод вай 30 минут буд ним соат буд бо буридум сахай майдаш кадам 20 чанд минут шуд ва качестваш ки 720 буд барои ами шох када шумода нишон дод дига видеоро хай калтатар мекунам ана михел ҳоли имрӯз не ки начиндем урӯз дилафрӯз компот кард 1 пиёла шакар дохта 1 бакал боча бентен 1 бакал дига дохта шириниша хӯрда намешава ма гуфтам илтимос каде дига шакар надоди ман худ медозам кам найҷора бегаҳда овшад дестем борон ба одамои мегӯянд ки мара бо шланга нишон дидем напори оби шумо баланда ё мо хеле насос простой мондагӣ нестем чимчихе насоси дига мондагим махсус барои агарот овчияйда хеле качалкое ки обычно насос доранд хеле насос нестай баъд мо мегӯям ки ба ванатон чихе ов мерава бисёр ай ҳамсоямо вана масалан намеравада ана вана монда вакуумни насос бо мондагем беғарз ай насос бо вакуумни насос мондагем ҳама каса омадан пеши ман ана баъд яхело гуфтиянд ки пули ов наместед шумо қа овар аз худ мекунем не мо чита пули ов чием тарш накун барое ки мо ова худ мо
топкамдагем насос мондагем ана качалка мондагем барои мебочини дамо пул медодем анам хали ин гулой мара нибукни ина инош хели сирхак буромад вали куто хабар наштан хай иҷа иши навигар нест ҳамара гуспан хурдаге инам хели гуло капчикай вай дадури агаро ваҳанеош гуфтиян олимакантар иҷара онашапе охма иҷара чикукал мусроша гифтан нем қае чумчи буромадай капчика мекомем на тапчика